Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Дар студия бо шумо Муиниса Атамуллоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак, имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. Дар толори маҷмӯаи фарҳангии эҷодии Кохи Лоиқ Шералӣ мулоқоти номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз панҷ ҳизби сиёсӣ баргузор гардид. Гузориши нахустини барномаи иттилоотии «Пайғом» дар ҳамин бора омода шудааст. Тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Чӣ шумо медонед, 11 октябри соли 2020 дар ҷумҳурии мо интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад ва имрӯз, аз рӯи маълумоте ки мо дорем, 5 нафар намояндаи ҳизбҳои гуногун, яъне ҳизбҳое ки дар чорчӯбаи қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон номнавис шуданд, номзадҳои худро пешбарӣ карданд. Ва имрӯз дар шаҳри бостонии Панҷакент, дар толори Кохи Лоиқ, ҳизбҳои ҷумҳурӣ, ки намояндаи худро ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ карданд, мулоқот бо интихобкунандагон доранд. Ба гузориши мо аз ин чорабинӣ таваҷҷӯҳ намоед. Санаи 28 сентябри соли равон 5 нафар номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз панҷ ҳизби сиёсӣ ба Панҷакент ташриф оварда, қабл аз мулоқот бо интихобкунандагон аз шаҳраки Саразм дидан намуда, сипас ба макони баргузории мулоқот, маҷмӯаи фарҳангии эҷодии Кохи Лоиқ Шералӣ омаданд. Меҳмононро инҷо раиси ҳавзаи интихоботии Панҷакент рақами 3 Муқаддам Ибодова, раиси Комиҷрои Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукрзода, намояндаи Маркази тадқиқоти стратегии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Алиназар Ашуров истиқбол гирифтанд. Сипас дар толори Кохи Лоиқ мулоқоти номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд, ки онро бо сухани муқаддамавӣ раиси ҳавзаи интихоботии Панҷакент рақами 3 Муқаддам Ибодова кушода, меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуд. Баъдан шахсони боэътимоди номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сухан гуфта, тарҷумаи ҳоли номзадҳоро барои интихобкунандагон шарҳ доданд. Дар қисмати дигари мулоқот номзадҳо ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Ҳизби Аграрии Тоҷикистон Латифзода Рустам, раиси Ҳизби Социалистии Тоҷикистон Абдуҳалим Ғаффорзода, шахси боваридон ки номзад аз Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, раиси Ҳизби Ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон Раҳматзода Рустам ва раиси Ҳизби Коммунистии Тоҷикистон Мероҷ Абдуллоев баромад карда, мӯҳтавои барномаи хешро шарҳу эзоҳ доданд ва аз интихобкунандагон даъват ба амал оварданд, ки дар маъракаи муҳиму тақдирсоз, интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, фаъолона ширкат намуда, ба ҷонибдории номзадҳои дилхоҳшон овоз диҳанд, зеро тақдири 7 соли рушди минбаъдии кишвар аз фаъолияти президенте вобаста аст, ки дар интихобот пирӯз меояд. Ва ҳамчунин набояд фаромӯш сохт, ки ҳар як овоз дар интихобот метавонад ҳалкунанда бошад. Барномаи алоҳида аз ин мулоқот намоиш дода мешавад. Гурӯҳи таблиғотии Кумиҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо сокинони ҷамоати деҳоти Косатарош вобаста ба муаррифии барномаи пеш аз интихоботии номзади арзандаи ҳизб муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мулоқот доир намуданд. Гузориши Аббос Ҳамрозода ва Хайём Ҷураев дар ин бора. Мулоқоти навбатии гурӯҳи таблиғотии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо сокинони ҷамоати деҳоти Косатарош дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 ба номи академик Бобоҷон Ғафурови шаҳраки Суғдиён баргузор гардид. Ин мулоқотро раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукрзода ҳусни оғоз бахшид ва ба ҳозирин иттилоъ дод, ки дар арафаи омодагӣ ба интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи роҳбарияти Кумитаи иҷроия гурӯҳи таблиғотӣ таъсис дода шуда, мулоқоту суҳбатҳои онҳо дар ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, корхонаи муассисаҳо бо муваффақият идома доранд. Дар ҷараёни суханронии хеш Мурод Шукрзода перомуни барномаи пеш аз интихоботӣ номзади Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла чунин иттилоъ дод. Бояд қайд намоям, ки барномаи пеш аз интихоботии номзад ба мансаби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон барои 7 соли оянда Аз 7 фасл иборат буда, барои рушди устувори иқтисодӣ ва зиндагии шоистаи мардум барои солҳои 2021-2027 ном дорад. Дар ин мулоқот мутахассиси пешбари Маркази тадқиқоти стратегӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Алиназар Ашуров ширкат варзида, ҳозиринро бо фаъолияти пурсамар, рисолати таърихии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таъмини сулҳу ваҳдат, рушди бомароми кишвари хуршедии мо ва ҳамзамон татбиқи даҳҳо лоиҳаҳои муҳим, ободу зебо сохтани ҷумҳурии азизамон маълумоти муфассал дод ва аз ҷумла таъкид кард. Бояд қайд кард, ки атрофи ҳамин номзадҳое, ки ба рӯзи интихобот пешбарӣ гардиданд ва дар интихобот иштирок менамоянд, албатта, агар панҷ номзад, агар дигар номзадҳо фақат аз ҷониби як ҳизби худашон ба интихобот пешбарӣ карда бошанд ва чунон ки устод ҳам қайд карданд, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пеш аз ҳама аз ҷониби Федератсияи мустақили иттифоқҳои касабаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби иттифоқҳои ҷавонони Тоҷикистон, ки доираи васеи ҷавононро фаро мегирад, ва сеюмӣ бошад, аз ҷониби Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба интихобот пешбарӣ гардиданд, ки ин пеш аз ҳама гувоҳӣ медиҳад, ки Пешвои миллат воқеан ба таври табиӣ, ба воситаи кӯшишу талошҳо, ба воситаи хизматҳои арзандаи худ унвони Пешвои миллатро сазовор гардиданд ва пеш аз ҳама халқи тоҷик, миллати тоҷик имрӯз Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба сифати Пешвои миллати худ, яъне эътирофу қабул намуданд. Мавриди зикр аст, ки дар ин мулоқот аъзои гурӯҳи таблиғотӣ, декани факултаи таърихи Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон Салоҳиддин Исроилов низ перомуни хизматҳои шоистаи номзади арзандаи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаҳои хешро баён кард. Хеле ки дар ин ҷо қайд кардам, имрӯз Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон чор самти сиёсати стратегии худро муайян кардааст. Ин пеш аз ҳама баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ, расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, амнияти озуқаворӣ ва ҳадафи чоруми стратегӣ қарор дода шудани саноатикунонии мамлакат, ки оянда барои пешрафт, муҳайё кардани шароити хуби зиндагӣ барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат мекунад, қабул карда шудааст. Дар ин мулоқот сокинони ҷамоати деҳоти Косатарош низ зимни суханрониҳои хеш бори дигар изҳор доштанд, ки воқеан таҳти роҳбарӣ ва ҳидоятҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишвари мо дар як муддати хеле кӯтоҳи таърихӣ ба комёбиҳои назаррас ноил гардид. Мо шукри истиқлолият кунем, шукри осмони соф кунем, шукри ваҳдат кунем, ки мо тоҷикон ба ин рӯз расидем. Ҳама озод мегардем, ҳама хушрӯ либос мепӯшем, хонаҳои боҳашамат месозем, мошинҳои қиматно харида метавонем. Ин ҳамаш аз чӣ? Аз истиқлолият, аз ваҳдат. Ин ҳама хизматҳои Пешвои миллат. Хизматҳои Пешвои муаззами миллата як хизмати кӯчаке, ки барои мо, мардуми ҷамоати деҳоти Косатарош кардан, ин ба кор даровардани корхонаи муштараки Зарафшон аст, ки имрӯз фахри ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ ҳаст ва зиёда аз 60-70 фоизи металли рақами яки Тоҷикистон истеҳсол мекунем. Мо соли 1993 дар ёд дорем, вақте ки мо толиби илм будем, ҷаноби олӣ ба ҳаминҷа ташриф оварданд ва ҳамон санги асосро гузоштанд, нуқтаро монданду имрӯз завод кор мекунад. Зиёда аз чандин тоннаҳо ба давлату миллат, ба буҷаи кишвар тилло истеҳсол карда пешниҳод карданд. Ин як хизмате, ки дар маҳалли мо ба чашми сару дидему баҳраша имрӯз бурда истодем. Ҳамин тавр, ин мулоқотро раиси Кумиҷрояи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода ҳусни хотима бахшид ва бори дигар Аз сокинони ҷамоати деҳоти Косатарош даъват ба амал овард, ки дар рӯзи интихоботи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки санаи 11 октябр баргузор мешавад, ҳама фаъолона ширкат варзида, ба тарафдории номзадҳои арзандаи хеш рай диҳанд. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода, Хайём Ҷураев аз ҷамоати деҳоти Косатарош. Барномаро идома медиҳем. Масъулини участкаи интихоботии рақами 3 воқеъ дар бинои Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуданд, то ки маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар сатҳи баланд гузарад. Мутаваҷҷеҳ бошед. Роҳбарияти Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баробари шоиста ба роҳ мондани ҷараёни таълим, ҳамзамон барои дар сатҳи баланд гузарондани маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, омодагӣ мегирад. Фаъолияти хуби участкаи интихоботии рақами 3, ки ин ҷо ташкил шудаву ба он устоди донишкада Наимҷон Норов роҳбарӣ менамояд, ба гуфтаҳои мо далел буда метавонад. Котиби участкаи интихоботии рақами 3 Қурбонова Афсона Азимбоевна ҳастам ва бояд тазаккур дод, ки аз шумораи умумии овоздиҳандагон дар маъракаи интихоби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 1693 нафарро ташкил медиҳад, ки аз онҳо 1018 нафарашонро занҳо ташкил медиҳанд ва аз шумораи умумӣ танҳо 20 нафар интихобкунандагон барои бори аввал овоз додан ё интихоб кардан ба рӯйхат гирифта шуданд, ки мо бо онҳо борҳо мулоқотҳо оиди чӣ гуна баргузор гардидани чунин маъракаи муҳим барои интихоби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбатҳо оростем. Ва бояд тазаккур дод, ки дар баргузор гардидани чунин маъракаи муҳим ҳамаи шароитҳо дар участкаи рақами 3, ки воқеъ дар бинои Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент воқеъ гардааст, баргузор мегардад, шаҳодат медиҳем, ки ҳамаи шароитҳо фароҳам оварда шудааст, аз ҷумла кабинаҳои овоздиҳӣ, хонаи модару кӯдак ва ҳуҷраи тиббӣ фароҳам оварда шудааст ва омода карда шудааст. Ва мо бо боварии комил гуфта метавонем, ки чунин маъракаи муҳим дар сатҳи баланд гузаронда мешавад. Дар участки интихоботӣ кор бо интихобкунандагони ҷавон, нафароне ки бори аввал овоз медиҳанд, хуб роҳандозӣ шуда, бо иштироки онҳо суҳбату мулоқотҳо ташкил карда мешавад. Ман Фозилов Ашраф дар ин маъракаи интихоботии президентӣ бори аввал иштирок мекунам. Боиси хурсандии ман аст, ки дар ин интихобот иштирок мекунам ва аз тамоми шаҳрвандон хоҳиш менамоям, ки рӯзи 11 октябр дар ин маъракаи сиёсӣ дастаҷамъона иштирок намоянд, ба номзади арзандаи давлати худ овоз диҳанд. То интихоботи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 10 рӯз боқӣ монда буд. Дар участки интихоботии рақами 3 воқеъ дар Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент омодагӣ барои дар сатҳи баланд гузарондани ин маъракаи муҳими сиёсиву тақдирсоз хуб идома дорад ва бо боварӣ метавон гуфт, ки рӯзи 11 октябр интихобкунандагони ин участка бо истифода аз шароитҳои мусоиди барояшон фароҳам оварда ба ҷонибдории номзадҳои интихобкардаашон овоз хоҳанд дод. Чӣ бояд кард, то ки ҷавонон дар зиндагӣ роҳгум назананд, ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгароӣ шомил нашаванд, ахлоқи хуб дошта, дӯстдори ватану ташнаи илм бошанд? Ҳамин гуна муҳтаво дошт чорабиние, ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 баргузор гардид. Таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии сеи шаҳри Панҷакент чорабиниҳо дар самти пешгирии омилҳои номатлуби иҷтимоӣ миёни ҷавонон ва наврасон аз қабили шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, терроризму экстремизм, ҷинояткорӣ, танфурӯшӣ, зӯроварӣ, худкушӣ, инчунин тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи созандагиву бунёдкорӣ ва тарғиби идеологияи солим ва ғайра баргузор гардид. Нахуст сармутахассиси шӯъбаи маориф Мутрипов Алишер суханронӣ намуда иброз дошт, ки шӯъбаву мақомотҳо, инчунин падару модарон вазифа доранд дар якҷоягӣ кор карда, ҷавононро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоянд. Шумо масъулини бахши тарбияи масъулияти таълимӣ ба ҳисоб меравед. Бояд пеш аз ҳама мову шумо бар он нуқтаи назар бошем, ки муносибатҳои мову шумо Бо тамоми ҳамин сохторҳои давлатӣ ва ҳамзамон бо кумитаҳои падару модарон мутақобилан судманд бояд ки ба роҳ монда шавад. Сипас намояндаи шӯъбаи кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр Замонова Нигора суханронӣ намуда, иброз дошт, ки ҷавонон бояд интернетро самаранок дар самти ғанӣ сохтани дониши худ, боло бурдани маърифату маънавиёт истифода баранд. Имрӯз бояд ки ҳушдор бояд бошем. Ба ҳар сайте ки мо медорем ва дар мақомотҳои дахлдор дарҷ шуда истодааст. Имрӯз ҳар як қадами мо зери назорат аст, ҳар як сухане ки мо дар куҷое мегӯем, зери назорат аст. Мо бояд аз дигар корҳо беҳуда, ба дигар корҳои беҳуда даст назанем. Имрӯз рӯй ба хондан ниҳоем. Дар идомаи чорабинӣ дигар масъулон низ сухан гуфта, изҳори боварӣ намуданд, ки ҷавонони Панҷакент бо ифтихор аз ватани хеш, ки Тоҷикистон ном дорад, ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва шукргузорӣ аз фазои сулҳу ваҳдат таҳсил намуда, фардо чун фарзандони банангу номус ба халқу давлати хеш хизмат хоҳанд кард. Идомаи барномаи иттилоотии «Пайғом». Дар нашриёти Ашириёни шаҳри Душанбе китоби 14-уми нависандаи шодимарг Шамсия бо номи «Ман намурдам, ай дӯст» аз чоп баромад. Шарҳи хабарнигорони мо. Дар нашриёти Ашӯриёни шаҳри Душанбе китоби 14-уми нависандаи ҷавонмарг, адибаи шинохта Шамсия, фарзанди яке аз нависандагони маъруфи тоҷик Абдурофӣ Рабизода, бо номи «Ман намурдаам, ай дӯст» ба чоп бирасид. Дар ин китоб силсилае аз осор, рӯзгор ва зикрномаҳо дар бораи Шамсия ва осори ӯ бо як тарҳи зебо ва таҳрири нав ба чоп расидааст. Мавриди зикр аст, ки ин китоб зери назари академик Абдуҷаббор Раҳмонзода барои чоп пешниҳод шудааст. Дар навиштаҳои Абдуҷаббор Раҳмонзода омадааст: Шамсия ягона бонуи қаламкаши қарни бисти тоҷик буд, ки эҷодиёташ ҷоизаи ҷаҳониро сазовор шуд, яъне истеъдоди нодир, ва баъди маргаш ҳамчунин ба ҷоизаи олии Кумитаи ҷавонони ҷумҳур доир ба соҳаи адабиёт ва санъат қатъ гардид ва то ба имрӯз 13 асараш ба таб расид. Навиштаҳояш ба забонҳои зиёди олам тарҷума шуданд. Ёдовар мешавем, ки китоби Шамсия «Ман намурдам, ай дӯст» аз бобу навиштаҳои хеле ҷолиб ва рангоранг иборатанд: осор, рӯзгор ва зикрнома. Аксари онҳое, ки дар нашриёт ва дигар воситаҳои ахбори омма кор мекунанд, перомуни мақоми Шамсия навиштаҳои хешро бо як алам ва дарду ҳасрат эҷод карданд. Яке аз бахшҳои ин китоб асрорнома ва тарҷумаи китоби зиндагиномаи Халифа Ҳасан бо қалами Шамсияи ҷавонмарг мебошад. Дар китоб «Зиндагӣ дар суратҳо» як боби хеле калоне ҷой дода шудааст, ки он ҷо аксҳои Шамсия аз овони хурдсолӣ то лаҳзаҳои вопасини умр ҷой дода шуданд. Дар яке аз зикрномаҳо омадааст: «Баровар ҳарчи андар сина дорӣ, суруди нолаи оҳи фиғонӣ». Воқеан, китоби Шамсия «Ман намурдам, ай дӯст» як маҷмӯае мебошад, ки бори дигар аз маҳорат, истеъдод ва ояндабинии ин адибаи шинохта, ҷавон ва хӯрамарги тоҷик барои мову шумо маълумоти бештаре хоҳад дод. Зарафшон ба финал баромад. Ин хушхабар мухлисони бозии футболро дар Панҷакент хушнуд сохт. Тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. Дар варзишгоҳи марказии шаҳрамон машқи футболбозони наврасро шоҳид гардида, эҳсос намудем, ки ғалабаи футболи калон маҳз ҳамин ҷо сарчашма мегирад. Ман Ҷӯрабоев Камолиддин, мураббии дастаи Зарафшони шаҳри Панҷакент. Мана имрӯз мо дар варзишгоҳи шаҳри Панҷакент қарор дорем. Мана чӣ хеле ки дидетон, Футбол дар Панҷакент рушд истодааст. Кӯдако, наврасҳо, ҷавоно ба варзиш омада, ба намуди варзиши футбол машқ мекунанд. Мана ҳозир бозингарои навраси дастаи Зарафшонро мана мо бо мураббиён тайёр карда истодаем. Чӣ хеле ки мебинед, кӯдако омада машғулият, як хурсандӣ, як ба варзиш машғул шуданро дӯст медоранд. Насиб, дар оянда мақсад дорем, ки кӯдакҳои болаёқатро тайёр кунем. Ва гуфтаниам, ки дастаи Зарафшони шаҳри Панҷакент мана дирӯз ба финали ҷоми раиси вилоят ба финал баромад. Бо дастаи Конибодом мо бозӣ карда, ҳисоби бозӣ 2-1 ба фоидаи дастаи Зарафшони шаҳри Панҷакент шуда. Мана ки рӯзи чорум насиб финал дар шаҳри Хуҷанд мешавад, стадиони Спартак. Дастаи Зарафшон ба дастгирии молиявӣ ниёз дошт, имрӯз ҳам ниёз дорад. Хушбахтона, ҳастанд роҳбарони идораи ташкилотҳое, ки дар лаҳзаҳои душвор бо нангу номуси баланди ватану ватандорӣ дасти кӯмак ба Зарафшон мерасонанд. Раҳмат ба Шукрзода Мурод, ки моро ба сафархарҷӣ дар шаҳри Хуҷанд дастгирӣ карданд. Кӯшиш мекунем, ки дигар корхонаҳоам ба монанди ҳамино моро дастгирӣ кунанд. Санаи 4 октябри соли равон футболбозони дастаи Зарафшон барои ноил шудан ба ҷоми раиси вилояти Суғд дар бозии финалӣ ширкат хоҳанд кард. Баробари дархости комёбӣ ба дасти Зарафшон, мо, кормандони ширкати Садо ва Симо, ҳамчунин даст ба дуо мебардорем, то ки зарбаҳои футболбозони панҷакентӣ нишонрас ва дарвозаашон дастнорас бошад. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо тансиҳативу некномиро хоҳонем. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. Хайр.